шаби 29 сентябр ҷудочиёни тоҷик ғолибони бозиҳои 19 тобистонаи осиёӣ дар ҳанҷоуи чин Сомон Маҳмадбеков, Темур Раҳимов ва Беҳрӯз Хоҷазода ба ватан баргаштанд. Дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе варзишгаронро роҳбарияти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, раиси Федератсияи ҷудои Тоҷикистон, Кумитаи миллии олимпӣ, варзишгарону собиқадорони соҳа ва дӯстдорони варзиши мамлакат бо гулу гулдаста истиқбол гирифтанд. зимни истиқбол раиси Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоир ба варзишгарон ва корнамоии онҳо баҳои баланд дод. раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Абдулло Раҳмонзода, ки дар ҳанҷоуи чин варзишгаронро ҳамроҳӣ менамуд, аз сабқатҳои варзишгарони тоҷик ба некӣ ёдовар шуда, зимни суҳбат бо хабарнигорон гуфт, ки варзишгарони тоҷик дар бозиҳои 19 тобистонаи осиёӣ воқеан ҳам қаҳрамонӣ ва таърихсозӣ намуданд. тазаккур дода шуд, ки натиҷаи дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳавасмандсозии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аст, ки варзишгарон имрӯз парчами мамлакатро боло мебардоранд. варзишгарон барои чунин шароити созгор ба роҳбарияти мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипос намуданд. сомиёни азиз, чунин буданд хабарҳои то ин соат омода шуда. То нашрҳои баъдӣ бо иттилои тоза. ховар сарчашмаи хабарҳои фаврӣ, муҳим ва боэътимод.